طبق معلومات агентии обу ҳавошиносии кишвар 24, 25, 26 май дар ҳудуди мамлакат номусоидии боду ҳаво буда боришоти борон дар баъзе аз минтақаҳо боришоти жола ва рух додани раъду барқ пешгӯӣ шуда истодааст. бояд қайд намуд ки ҳамчунин баландшавии ҳарорати ҳаво мусоидат мекунад ба баландшавии сатҳи оби дарёҳо ки ин ҳам бошад ба рух додани ҳодисаҳои табиӣ аз қабили фаромадани сел, фаромадани яч, омадани тарма ва аз он ҷумла фаромадани сангрезиш махсусан дар минтақаҳои кӯҳӣ ва домонакӯҳӣ хеле хавфашон зиёд мегардонад ва аз ин лиҳоз кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ намудани ин гуна ҳодисаҳо ба аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунад муроҷиат карда хоҳишманд аст. дар ин рӯйсҳо бояд ки хеле эҳтиёткор бошанд. чанд ҳафтаи гузашта дар ҳудуди мамлакати мо дар натиҷаи боришот омадани сел ҳам ба қайд гирифта шуд. бинобар ин мо ба масъулин ба ҳокимиятҳои маҳаллӣ муроҷиат карда хоҳишмандем дар ҳамбастагӣ бо аҳолии маҳаллӣ бояд ки ҳатман он ҷойборҳо, селпартовҳо, селроҳаҳоро аз хасу хошок ва партовҳо тоза намоянд то аз омадани сел онҳо эмин бошад. ҳатман бояд ки тамоми қоидаҳое ки муайян шудааст онҳо риоя кунанд ва ба аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд муроҷиат карда хоҳишмандем. дар ин рӯзҳо аз роҳандозии корҳои саҳроӣ баровардани чорвои худ ба чарогоҳҳои кӯҳӣ, махсусан чарогоҳҳое ки дар назди обанборҳо ҳастанд, аз ҷамъоварии он зироатҳое ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор ҳастанд бояд ки 100% даст кашанд. чун бори дигар такрор мекунем, боришоти шадиди борон дар минтақаҳои кӯҳӣ махсусан зиёд мегардад ва лағжиши замин ҳам ба амал меояд. ва албатта муроҷиати махсуси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба ронандагон аст. имрӯзҳо он ронандагоне ки нияти сафар кардан доранд тариқи шоҳроҳҳои душанбе хуҷанд, душанбе хорух, душанбе рашт лахш хоҳишмандем дар мадди аввал бояд оид ба вазъи роҳҳо, вазъи боду ҳаво маълумоти пурра гирифта баъдан сафари худро таъриз намоянд. агар имконият бошад дар ин рӯзҳо аз сафар намудан тариқи минтақаҳои хавфнок даст кашанд. бояд бо дарки баланди масъулиятшиносии шаҳрвандӣ нисбати ҳифзи саломатии хеш ва ҳифзи амволи худ муносибат буд то аз ин гуна оқибатҳои офатҳои табиӣ мо эмин бошем. ва албатта ҳангоми рух додани ҳодисаи табиӣ ё ки техногенӣ ҳар як шаҳрванд имконият дорад барои имдод ба рақами ягона ба кумита 112 ё ба қисми навбатдорӣ ба рақами 93 880 28 19 дар тамос бошад.